Салом, бинандагони азиз. Охирин хабарҳои ҷаҳон ва Тоҷикистонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз сешанбе, 22 март, ва ман, Зарангези Наврӯзшоҳ, дар ин барнома ҳамроҳи шумо. Нахуст нигоҳе ба сархати гузоришҳои барнома. Дар шаҳри Мариуполи Украина мурдаҳоро дар кӯчаҳо гур мекунанд. Владимир Зеленский мегӯяд, бе мулоқот бо Путин ба ҷанг поён додан имконнопазир аст. Ман чанд сол боз ба такрор чунин пешниҳод кардам. Ба фикри ман, бе ин мулоқот шумо дар воқеъ намедонед, ки онҳо барои хотима додан ба ҷанг ба чӣ омода ҳастанд. Баъди оғози ҷанг дар Украина дар Тоҷикистон ҳам гурӯҳҳои нав пайдо мешаванд. Ҷасадҳои тоҷиконеро ба зодгоҳашон меоранд, ки дар сафи нирӯҳои Русия меҷангиданд. Будаст, дар насибаш ҳамин хел шуд. Мо бародарон мегӯм, ки мо ай давлати Россия нону намак хӯрдагем. Ва ягона ширкати русӣ, ки пайваста мусофирони тоҷикро ба Русия мебурду аз он ҷо ба Тоҷикистон меовард, гирифтори мушкил шудааст. Мусофиронаш саргардонанд. Чикор мекунем? Инҷа хоб мерем, 3 рӯз шид. Мерем, мием, мерем, мием ҳар рӯз. Ё ки пула битиҳанд, ё ки бигӯянд, ки хай, конкретно мегай мепаре, ё пага мепаре. Низомиёни Украина интизор доранд, ки ҳамлаи нирӯҳои Русия ба зербунёдҳои муҳим ва иншооти ғайринизомӣ сахттар мешавад. Бо гузашти 27 рӯз аз оғози ҷанг, шаҳри Мариупол дар ҷануби Украина саҳнаи набардҳои шадиде байни ду тараф шудааст. Рӯзи 22 март муҳофизони ин шаҳр, ки вайронаҳои зиёде дар он дида мешавад, ҳамлаи нирӯҳои Русияро баргардонданд. Айни замон Владимир Зеленский, раиси ҷумҳури Украина, гуфт, ки бе гуфтугӯи рӯбарӯ бо Владимир Путин ба ҷанг хотима додан имконнопазир аст. Ҳамкорам Тоири Сафар гузориш медиҳад. Аз бахшҳои шаҳри Мариуполи Украина фақат вайрона мондааст. Аксҳои моҳвораӣ дуди ғализеро нишон медиҳанд, ки баъди бомборони хонаҳои истиқоматӣ ба ҳаво печиданд. Шоми душанбе Владимир Зеленский, раиси ҷумҳури Украина, дигарбора хостори мулоқот бо Владимир Путин, президенти Русия, шуд ва гуфт, бе гуфтугӯ бо ӯ ба ҷанг поён додан имконнопазир аст. Я вважаю, що до кінця цей момент без моєї зустрічі з президентом Російської Федерації. Ман чанд сол боз ба такрор чунин пешниҳод кардам. Ба фикри ман, бе ин мулоқот шумо дар воқеъ намедонед, ки онҳо барои хотима додан ба ҷанг ба чӣ омода ҳастанд, ва намедонед, дар сурати қабул накардани ин ё он мусолиҳа аз тарафи мо, онҳо ба чӣ кор қодир ҳастанд. Щоб зупинити війну і на що вони готові. Зеленский як сол саъи мулоқот бо Путин дошт, вале ӯ рад мекард. Русия ҷанг дар Украинаро амалиёти махсуси низомӣ барои ғайринизомӣ кардани Украина ва муҳофизати он аз фашистон номидааст. Путин мегӯяд, НАТО як абзори дасти Амрикост ва бо тақвияти нуфуз дар қаламрави Украина ба Русия таҳдид мекунад. Зеленский рӯзи душанбе дигар бора гуфт, Украина ба НАТО пайвастанӣ нест. Дар ин миён сокинони шаҳри Мариупол бе нерӯи барқу обу гармӣ дар таҳхонаҳо зиндагӣ мекунанд. Франческо Роса аз Кумитаи байналмилалии Салиби Сурх рӯзи душанбе гуфт, корвони кӯмакҳои башарӣ ба шаҳр ворид шуда наметавонад. Корвон дар мондааст, рафта наметавонад. Онҳо мунтазири ризояти Салиби Сурхи Украина ҳастанд, вале то кунун ин созмон ба минтақа дастрасӣ надорад. Он гуна медонед, он ҷо амалиёти сахте идома дорад. Дар дигар ҷойҳои шаҳр саҳнаҳои мудҳишеро метавон дид, ки одамон дар кӯчаҳо барои ҳамсояҳояшон гур мекананд. Созмони Милал мегӯяд, аз шаҳрҳои бомбороншуда ба мисли Мариупол оморе дар бораи талафот гирифта наметавонад. Ба гуфтаи мақомот, аз замони оғози таҷовузи Русия 2500 нафар кушта шуданд. Русия мегӯяд, ки ғайринизомиёнро ҳадаф намегирад. Бо он ки аз ҷанги Русия дар Украина тақрибан як моҳ мегузарад, омори талафоти Москав дақиқ эълон нашудааст. Мақомоти Русия як бор шумораи сарбозони кушташударо тақрибан 500 нафар гуфтанд. Ахиран як нашрияи наздик ба Кремл бо такя ба Вазорати дифои Русия гуфт, ки дар ҷанг ҳудуди 10 000 сарбоз кушта шудааст, аммо хабарро зуд бардоштанд. Таваҷҷӯҳ ба омори талафоти ҷанг дар Украина дар Тоҷикистон ҳам зиёд аст, чун дар майдони ҷанг тоҷикон ҳам ҳастанд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Қабри Саидакбар Саидофи 50-сола, афсари кушташудаи Русия дар ҷанги Украина. Ҷасадашро рӯзи 17 март чанд афсари пойгоҳи 201 Русия ба зодгоҳаш, деҳаи Тудабоёни ноҳияи Ҳамадонӣ оварданд. Ёрмуҳаммад Саидов, раиси деҳаи Тудабоён ва бародари Саидакбар, гуфт, ки ӯ солҳои пеш шаҳрвандии Русияро гирифта дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҳамон кишвар хидмат мекард. Ӯ бо даъво мегуфт, ки хонаводаи онҳо аз соли 1992 нони Русияро хӯрдаанд. Будааст, дар насибаш ҳамин хел шуд. Мо бародарон мегӯм, ки мо ай давлати Россия нону намак хӯрдагем, ай 92 тараф хӯрдагем. Дорем мо нисбати мисол давлати Россия ягон нафрат ҳам надорем, дигару дига надорем. Пожалуйста, ина бо гуфти гапҳо, агар тавассути ҳамин ҳукумати Тоҷикистон бихоҳам, бо мо немерем, служить мекунем бе проблема. Ҳамдеҳагони Саидакбар Саидов нахостанд дар назди дурбин суҳбат кунанд. Онҳо дар суҳбати ҳузурӣ аз ӯ ситоиш карданд. Гуфтанд, Саидакбар се духтар ва ду писар доштааст, ки ҳамагӣ дар Русия зиндагӣ мекунанд. Ҳамдеҳагон гуфтанд, ки тибқи хабарҳое, ки ба гӯши онҳо расид, Саидакбар рӯзи 7 март дар Украина кушта шудааст. Раиси ҷамоати Чӯбеки ноҳияи Ҳамадонӣ гуфт, Саидакбар кайҳо шаҳрванди Русия шуда буд. Ҳамроҳи ҷасади Саидакбар Саидов афсарони пойгоҳи 201 Русия ҳамчунин ҷасади Рамазон Муртазоеви 38-соларо ба ноҳияи Ҳамадонӣ оварданд, ки ӯ низ дар ҷанги Украина кушта шудааст. Ин ҳам ҳавлии падари Рамазон аст, ки мардум фотиҳахонӣ омадаанд. Падари Рамазон хостори суҳбат буд, вале бародараш нахост падар дар бораи писари фавтидааш суҳбат кунад. Ноҳияи Ҳамадонӣ собиқ Московск, ки дар ҷануби Тоҷикистон бо вилояти Тахори Афғонистон ҳаммарз аст. То соли 2005 марзи ин ноҳияро бо Афғонистон марзбонҳои рус нигоҳубин мекарданд. Аз ҷанги Русия бо Украина 27 рӯз сипарӣ мешавад. Дар як феҳристи нерӯҳои Русия номи наздик ба 6000 нафаре омадааст, ки аз Осиёи Марказиянд. Дар бораи наздик ба 100 нафари онҳо гуфта шудааст, ки зода ва парвардагони Тоҷикистонанд. Барномаро пай мегирем ва гузориши навбатӣ ҳам дар бораи паёмадҳои ҷанги Русия дар Украина аст. Яке аз ширкатҳои ҳавопаймоӣ дар Русия Азимут барои парвоз ба 10 кишвари дигар, аз ҷумла ба Тоҷикистону Ӯзбекистон, иҷоза гирифтааст. Ба гуфтаи мақомоти Русия, ҳавопаймоҳои ширкат аз шаҳрҳои Сочи, Ростов ва Краснодар ба Тоҷикистон парвоз мекунанд. Ин дар ҳолест, ки ширкати Уралские авиалинии чанд парвоз ба Тоҷикистонро қатъ кард ва мусофирони зиёде дар Тоҷикистону Русия сарсону саргардон шудаанд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло дар ин бора гузориш доранд. Ин нафарон чанд рӯз аст, ки мунтазири парвоз ба Русия ҳастанд, вале бо сабаби ба таъхир афтодани парвозҳои ширкати Урал сарсон шудаанд. Чор рӯз шид. Кадом шаҳр? Москва, Жуков. Чӣ мега? Мега, ки охи задержка, напаридайсан мега. Чикор мекунем? Инҷа хоб мерем, се рӯз шид. Мерем, қабул намекунанд. Ду рӯз, се рӯз мерем, миёем, мерем, миёем ҳар рӯз. Дуюм рӯз аст. Рафтан омадаистем ака. Ягон касе он гапи аниқ мегӯяд? Не, то ҳол нагуфтем. Маълум нест мегӯем. Билет шумо кай буд? 15 числа. 15 март? Бале. Ин издиҳом дар назди нуқтаи ширкати Урал дар фурудгоҳи Душанбе аст. Онҳо дар рӯйхати мусофироне, ки бояд парвоз кунанд, номи худро меҷӯянд. Раҳбари намояндагии ширкати Урал дар Тоҷикистон гуфт, сабаби пеш омадани вазъ таҳримҳои ҷорӣ шуда алайҳи Русия мебошад. Санксия буд, ки самолётҳои зарегистрированные Европада маҳкам карда шаванд. А имрӯз сар карда моро перерегистрация кардан самолётҳомона барои Россия доданд, дига намешавад задержка. Сарсонии мусофирони ширкати Урал танҳо дар фурудгоҳи Душанбе нест. Айни чунин ҳолат ҳоло дар фурудгоҳи Хуҷанд ва баъзе фурудгоҳҳои Русия ҳам дида мешавад. Фарзандам бояд биёяд, ду рӯз шид, ду сутка шид, задержка рафтест. Дар кадом шаҳр? Москвада. Ҳанӯз маълум нест, ки сарсонии онҳо кай ба анҷом мерасад. Баъд аз қатъ шудани парвозҳои ширкати Сибир ё С7 ба Тоҷикистон, ширкати Урал аз асоситарин ширкатҳои ҳавопаймоӣ буд, ки миёни Тоҷикистону Русия мусофир мебурд. Вале ҳоло бо пайдо шудани мушкил дар парвозҳои ширкати Урал ҳанӯз маълум нест, ки дар бозори мусофиркашонӣ миёни Тоҷикистону Русия боз чӣ дардисарҳое барои муҳоҷирон дар роҳ аст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Бо расидани Наврӯз дар Тоҷикистон бозори хаётон ва ҳам куртаҳои миллӣ гарм мешавад. Имсол ҳам атласу чакан сер хариданд, аммо дар шаклу ороиши нав. Тарроҳони тоҷик мегӯянд, муди либоси миллӣ тағйир кардааст. Акнун занону духтарон аксаран аз пироҳанҳои танг ба куртаҳои васеъ рӯ меоранд. Ба вижагиҳои муди имсолаи куртаву либоси миллӣ дар гузорише аз ҳамкорам Нигораи Фазлиддин ошно мешавем. Баҳор омад, Наврӯз мерасад. Дузандаҳо серкоранд, либоси баҳорӣ медузанд. Пеш аз Наврӯз заказомон кам буд, барои ки зимистон, моҳи март ба уже заказомон бисёр мешавад. Дар як рӯз 2-3 курта медузем. Аз 100 сомон сар мешавад то 1000 сомон. Нархҳо на ба ҳама фораманд, вале онҳое ҳастанд, ки пулро дареғ намедоранд. Нархи ин мато 1500 сомон, ороишаш 1500 сомон мебошад, барое ки сангҳояш гарон аст. Дигарон мегӯянд, ки ба хотири ид сарфаҷӯӣ намекунанд. Дар як сол як бор Наврӯз меояд ва мо онро мехоҳем, ки бо як тантана мақсад ҷашн гирем. Дар минтақаҳо мардум бештар ҳаводорони попурӣ ва чакан ҳастанд, зеро ин нави куртаҳоро ба фарқ аз атлас мешавад бештар истифода кард. Нархи попурӣ дар бозор то 200-300 сомонӣ арзиш дорад, лекин чаканҳои мо аз 1000 то 1500 то 2000 нархҳошон ҳастанд, лекин бисёр заҳматшон бисёр заҳматталаб ҳаст. Ино бону ки сӯзан духтагӣ. Тарроҳони ҳирфаӣ аз тағйири муди куртаи миллӣ дар солҳои ахир суҳбат мекунанд. Аз ҷумла куртаҳои танг ба куртаи гиребондору кушодбар мегардад. Интихоби атлас ҳам барои бонувон фаровон шудааст, ҳар яке аз дигаре зеботар ва рангинтар. Сейчас уже все переходят на воротнички, стоечки, которые вот раньше. Ҳоло ҳама куртаҳои идонаашонро бо қолаби қадимӣ фармоиш медиҳанд, ҳамон муде ки модарону бибиҳои мо мепӯшиданд, ба мисли куртаҳои кӯтоҳу васеъ бо гиребонҳои шаклҳои гуногун. Барои ҳамин ман гуфтанӣ ҳастам, ки муди қадимӣ баргаштааст ва ин хеле хушҳолкунанда аст. Ҳоло дигар куртаҳои танг аз байн рафтаанд. Сарфи назар аз гаронии матоъ ва ҳаққи хидмати дузандаҳо, занону духтарони тоҷик ба худ иҷоза медиҳанд, ки атласу адрас ва чакану попурӣ ба бар кунанд. Дар кӯчаҳои Душанбе ба боронҳои рӯзҳои ахир нигоҳ накарда, атласпӯшҳои зиёдеро дидан мумкин аст. Паймони миллӣ, эътилофи 4 созмони мухолифини тоҷик дар Аврупо, ки фаъолияташ дар Тоҷикистон мамнӯъ аст, имсол ҷашни Наврӯзро таҷлил накардааст. Масъулонаш сабаби чунин тасмимро ба кушта шудани чанд нафар дар Бадахшон ва ҷанги Русия дар Украина пайванд доданд. Алим Шерзамонов, муовини раиси Паймони миллӣ, рӯзи 22 март гуфт, эҷоди фазои тарсу ҳарос ва кушта шудани чанд сокини Бадахшон онҳоро водор кардааст, ки имсол аз табрики наврӯзӣ худдорӣ кунанд. Бинандагони азиз, ин матлаби охири барномаи имрӯз буд. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ, Инстаграм, Фейсбуку канали мо дар Телеграм дунбол кунед. Пайванди Телеграмро шумо метавонед аз саҳифаҳои дигари Озодӣ пайдо кунед. Барори кор ба шумо ва истироҳати хуб, худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор. Radio Liberty.